Хайна бародаро автобуси Тоҷикистон якам расаш омад. Ай Душанбе меояд, ай Хуҷанд меояд, ай Қимсангер, ай Қирғантеппа меояд. Ин автобуса тамошо кунед. Инамира съёмка кардем ки шумо ҳаматон бибинен ки ягон ҷои чиш нест. Автобуси давлатӣ. Ина номерои давлати Тоҷикистон. Ина ай Душанбе омад. Ина ай Москва мерава. Агар ки ай Москва шуморо ба Тоҷикистон рафтантон дар кор боша, ба инамин номероро набират кунен. Шуморо мегӯянд ки ай гиҷо мераванд, кадом рӯз мераванд. Ина ҳозир дуруни автобуса, шофёри автобус қати гап мезанем. Ака мумкин абуд роем? Бишику ҷодда. Ина гап зад чӣ хеле омади ай Тоҷикистон? Тоҷикистон ҳеч гуфтам мара проблема набуд, шо омадем. Ҳамаш 100%. Одамо довольни. Ай Тоҷикистон ба Москвара чанд ҳазор сомон ай? 1100 сомон? 1100 сомонӣ. Рафтин ҷай. Одаморо ғам наметан. Ҳеч набуда. Ҳама хурсанд омадам. Хай, ку як автобуса дурунша съёмка кунем. Ина бародарон нигоҳ кунен. Ҳама монитор, панитор дора. Ина ҳама чизиш бидай бо ай самолёта нағз бидай дурунаш. Фақат даи дуруни самолёт носкаши ман бидай. Бачаҳо бугум тон бишнавен. Ина ҷура сиденёр. Ина ҷои мешиштанёр. Ина ҳамаш тамошо кунед. Ина болои ҷои бормонӣ. Ҳамашон 100%. Хай. Ака шофёр кубо габза? Ина ки як ҳафтада чанд расмиян автобусҳои шумо мераванд? Одам вобаст. Автобус проблема нест. Одам ҳафташда ду бор се бор шумо метавонед ки обеспечивать кунед. Имрӯз бо якта рейс омадааст. омадааст. Хай. Автобус дора. ҳафташда се рейс. Гуфтам бигирем одамо хичон чикам бигиран, а? Ҳафтада се рейс. Ина номрои шумо ака хитон чандае ки шумо дам занг бизанан? 993 37 Москва. Хорошо, майла. Ина ҳозир бо берини автобуса як съёмка мекунем. Инаи одамои мерафтагиянд. Худат гиҷош мераҳад Тоҷикистона? Кангар мерав. Хай уҷа Душанбе ва Ленинобой ва кангарбозимо надост. Худат гиҷо мераҳад? Майла гап нестай. Инаи акай шофёр май ҳама вақт дар хизмати шумо ай. Ина панотон ба худо. Ина автобуси ҳукуматӣ ай. Ина номерои автобус. Ина Душанбе. Инаи номерои одаме ки аямиҷа провожат мекуна одаморо. Автобуса встречат мекуна. Ягон чӣ шава ами одам наметавонед ки обращаться кунед. Панои ҳаматон ба худо.